Салом ба кулли мухлисони бошгоҳи Барселона ва канали Барса-ТЖ. Ҳамагӣ огаҳ будед ки бо канали мо чӣ рух дода буд. Ин сабаб шуд то мо каме аз фаъолияти худ даст кашем, вале акнун замони аз нав эҳё кардани кору фаъолиятамон расид. Барои рушди канал чун ҳамешагӣ дастгирии шуморо лозим дорем дӯстон. Дар якҷоягӣ мо ба ҳама кор қодир ҳастем. Хуб, имрӯз оиди баъзе аз мавзӯъҳое ҳарф хоҳем зад ки бароятон қисса накарда будем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Ягекс сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $200 бо промокоди Барса-ТЖ. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар даври 17-ум, яъне дар бозии мавқуфмонда барои Барселона даста ба Севилья сафар карда бо Реал Бетис бозӣ анҷом дод. Бозӣ бо ҳисоби 1-2 ба фоидаи каталониҳо хотима ёфт. Мухлисони нилнориҳо бори нахуст Гавиро бо рақами 9 дар пироҳанаш диданд. Ин ҷавонро даста то ба ҳол наметавониста буд ба қайд гирад, вале акнун ин ҳадаф ҳам амалӣ гашт. Ман Гавиро бо рақами 6 дар пушташ дидам ва ин чиз маро хело хушҳол кард. Ин рӯйдод маро ёди рӯзҳои гузашта бурд, ки дар даста бозӣ мекардам. Фикр мекунам Гави бо ин рақам солҳои дароз баромад хоҳад кард. Гави айни ҳол дар Аврупо монанди падидаи ҷадид шудааст. Дар 17-солагӣ ӯро ҳамчун ояндаи футболи Испания мешумориданду бо Барселона шартнома баст. Агар бозиашро аҳамият дода бошед, мефаҳмед ки чаро ба ӯ ин қадар таваҷҷӯҳ зиёд аст. ҳоло мо 8 чизеро оиди Гави мегӯем ки шумо намедонистед. Рафтем. Якум, ӯ аз оилаи дӯстдори футбол аст. Гави ва оилааш ба футбол шавқи зиёд доранд, бештар падару хоҳараш. онҳо Гавиро аз замони хурдсолӣ то имрӯз дастгирии зиёд мекунанд. Падараш аз кӯдакӣ медид ки фарзандаш ба бозии футбол ҳавас дорад ва ӯро ҳамеша рӯҳияи тоза медод. Яъне дар 17-солагӣ шомил шудан ба яке аз дастаҳои бузурги аврупоӣ ин ба шарофати падараш мебошад. фикр мекунам мунтахаби Испания ва Барселона ташаккури алоҳида бояд ба падари Гави гӯянд, ки ин таланти навро ба онҳо бахшидааст. дуюм, ӯ аз дастаҳои Севилья ва Реал Бетис оғоз кардааст. албатта ки Гави насли нави Ла-Масия ба ҳисоб меравад, вале шумо медонистед ки ӯ дар ду дастаи дигар пеш аз академияи Барса бозӣ мекард. ҳамлагари Барселона дар шаҳри Севилья ба дунё омадааст ва ба ҳамин хотир карьераи футболиашро дар ҳамон ҷо оғоз кард. номи дастааш Ла Лиара Баломпия буд. ин дастаи аввалини Гави ба ҳисоб меравад. дар 10-солагӣ Гави ба академияи Реал Бетис рафту 1 сол баъд Барса ӯро ба Каталония бурд. сеюм, 95 гол дар 1 сол. бале, Месси тавониста буд дар 1 соли календарӣ 91 гол занад. Гави бошад 95 гол дар 1 соли дар Бетис буданаш зада буд. ҳарчанд голҳо дар дастаи асосӣ набуданд, вале новобаста аз ин барои нимҳимоятгар натиҷаи баланд мебошад. он вақт Гави ба Барса ҳам раҳм намекард. ӯ ба дастаи ҷавонони Барселона бо ҳисоби 5-0 ғалаба карда буд. ин бозӣ сабаб шуд ки намояндаҳои Барселона ба ӯ диққати махсус диҳанд. чорум, ӯро Реал Мадрид харидан мехост. Барселона ба ҷуз доштани беҳтарин бозингари ҷавон, айни ҳол боз аз як ҷиҳати дигар шоду масрур аст. ин чиз рабудани таланте ки душмани асосиашон харидан мехост. баъди 95 голи задашуда дар дастаи ҷавонони Бетис, Гави дар тамоми Испания бозингари диққатҷалбкунанда гашт. ӯро дастаҳои Вильяреал, Атлетико Мадрид ва ҳатто Реал Мадрид скаутӣ мекард. ӯ танҳо 11 сол дошт. Гави бошад танҳо ба як даста рафтан мехост. он ҳам бошад Барселона. панҷум, ӯ банди пойафзолашро баста наметавонад. агар бо диққат назар кунед, мебинед ки Гави бо бандҳои кушода бозӣ мекунад. баъзеҳо мегӯянд ки ин чизи муқаррарӣ аст. бархеи дигар бошад мегӯянд ки ӯ ба Марадонаи дастон тақлид мекунад. Марадонае ки ҳамчунин дар Барселона бозӣ мекард, боре бо бандҳои кушода ба майдон баромада буд. ба ҳамин хотир одамон фикр мекунанд ки Гави низ мисли ӯ амал мекунад, аммо ин чиз ҳақиқат надорад. факт ҳамин ки бозингари каталонӣ намедонад чӣ тавр бандҳои кафшояшро бояд бандад. шояд шумо фикр кунед ки ин ғайриимкон аст. чӣ хел ҷавони 17-сола наметавонистааст банди пойафзолашро бандад. ин албатта ҷолиб аст, вале Гави бе бастани банд ҳам чӣ гуна идора кардани тӯбро хуб медонад. шашум, ӯ ҷароҳати вазнин дошт.
дар замони бо дастаи ҷавонони барса бозӣ карданаш муқобили Эспаньол ӯ кори хатарнокеро кард. Аксар ҳимоятгарон худро дар хатар мондан намехоҳанд, вале Гави барои монеа шудан ба тӯб ба хатар рӯбарӯ шуд. ӯ аз ҳолатҳои хатарнок ҳеҷ гоҳ тарсу ҳарос надошт. вақти баргардонидани тӯб бинии Гави шикаста буд ва ӯ муддате дар бемористон бистарӣ шуд. ҷароҳат вазнин буд ва ба ҳамин хотир ӯро ба бемористони марказии Барселона интиқол доданд. як ҳафта баъд аз ҷарроҳӣ ин бача изҳорот дод ки омодаи бозӣ кардан мебошад. албатта ки духтурон ба ин чиз иҷозат намедоданд. як моҳ барои барқароршавӣ лозим буд. медонед баъд чӣ шуд? баъди баромадан ба майдон ӯ бо гол худро нишон дод. Гавии нотарсу далер. ҳафтум, ҷавонтарин бозингаре ки Испанияро муаррифӣ кардааст. баъди муддате ки Педри худро ҷавонтарин бозингари Испания муаррифӣ кард, Гави рекорди ӯро ҳам шикаст дод. бозингари 17-сола бо қабули даъват аз ҷониби мунтахаби Испания муқобили Италия ба бозӣ баромад ва ҷавонтарин бозикун гардид ки бо пираҳанҳои мунтахабаш бозӣ кардааст. ҳамин аст ки Барселона ҳайати ҷавонони дар мунтахабашон бозӣ мекарда дорад. ҷавонтарин голзан дар мунтахаби Испания Фати, ҷавонтарин намояндаи Испания дар мусобиқоти гуногун Педри ва ҷавонтарин бозингари мунтахаби Испания дар таърих. ҳаштум, тарс ва нуқтаи заиф. Гави бисёр рӯҳияи қавӣ дорад. ӯ аз бохт ҳарос дорад. ин чиз хубам шуда метавонад. ӯ ҳамеша зуд ба қароре омада тӯбро ба идорааш мегираду аз ҳолатҳои вазнин ба осонӣ мебарояд. албатта ки доштани чунин бозингар барои дилхудаста фоидаовар аст. ин чиз гоҳи хатарнокам шуда метавонад, зеро бозингарро ба ҷароҳат оварда мерасонад. ӯ ҳамеша 100% қувваи худро барои ғалаба мебахшад. пеш аз бозӣ дар мунтахаб Гави бо Барса ноком шуд ва қайд кард ки ман оиди мунтахаб ҳарф задан намехоҳам, ман аз бохт ғазабӣ ҳастам. Франк Артика мураббии Гави дар Ла Масия қайд карда буд ки ин бача корҳои душворро ҳамеша кардан мехоҳад. ҳамеша вазифаи душворро ба дӯш мегираду аз он тарсе надорад, вале бояд сараввал оиди саломатиаш фикр кунад. мо умед мебандем ки Гави бидуни ҷароҳат корномаашро зебо мегардонад. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.